суқути ҳавопаймо, асир афтодан, азобу шиканҷаҳои зиёд, гуруснагӣ, ташнагӣ, ба умеди наҷот, ҷустуҷӯи роҳи наҷот. Билохир наҷот баъди 5 моҳ. Саргузашти халабони амрикоӣ ва нафаре ки аз 5 суқути ҳавопаймо зиндаву саломат ҷони худро раҳо кардааст. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад филм дар асоси саргузашти воқеӣ бо номи Субҳи наҷот. филм асоси воқеӣ дошта аз рӯи саргузашти инсоне ба навор гирифта шудааст. дар навор лайк мемонем, фикру ақидаҳои худро дар комментария менависем ва нафароне ки бори нахуст бо мо шинос шуда истодаанд обуна мешавем ва ҳама якҷоя меравем ба тамошои филм. ба ҳамаи шумо тамошои хубу барҳаворо таманно дорам. Дитер Денглер аз хурдӣ мехост халабони ҳавопаймо шавад. ӯ бори аввал халабонҳоро дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ дид. шаҳраке ки онҳо зиндагӣ мекарданд, ҳавопаймоҳо бомбаборон мекарданд. Дитер ки хурд буд, ҳавопаймоҳоро хело наздик ба замин дид ва хост халабон шавад. ин фурсатро ба ӯ Иёлоти Муттаҳидаи Америка дод. Дитер шаҳрвандии Иёлоти Муттаҳидаи Америкаро ба даст оварда дар қувваҳои баҳрии Иёлоти Муттаҳида хизмат мекард. якҷоя бо дигар халабонҳо бояд барои иҷрои супоришҳо ба фазо парвоз мекарданд. онҳо бояд супориши махфиеро анҷом медоданд. барои ин бояд ба Ветнам парвоз карда ҳадафи худро бомбаборон мекарданд. онҳо фикр мекарданд ки ин як сафари оддие дар минтақаи Осиё мебошад. барои Денглер ин аввалин сафари хизматии ӯ буд. ӯ чунон вонамуд мекард ки ҳеҷ мушкилие ба сараш намеояд ва фикри хатарҳоро ҳам намекард. сафари хизматии ӯ шурӯъ шуд. ҳавопаймо ба фазо парвоз карда ба минтақаи ҳадаф расида ҳадафро бомбаборон мекард. вазифаи худро иҷро карда мехост баргардад. ногаҳон ҳавопаймои ӯро мепаронанд. ҳавопаймо суқут мекунад. бар асари зарба ҳавопаймо метаркад, лек хушбахтона Дитер тавонист худро наҷот диҳад. сарбозони зиёди ҳарифон ӯро ҷустуҷӯ мекарданд. ба Дитер Денглер лозим буд дар ҷангал пинҳон шавад. сарбозон аз наздикии ӯ мегузаштанд. Денглер тапонча ва рацияро пинҳон карда ба дигар тараф мегурезад. ӯ боварӣ дошт ки барои наҷоти ӯ чархболро фиристодаанд. вақте ки садои чархболро мешунавад, ба макони намоёне баромада ишора мекунад, лек афсӯс фурсат нашуд. чархболҳо ӯро надиданд. Дитер ба болои санге баромад, то ӯро бубинанд, лек дигар барои наҷоти ӯ касе намеомад. сарбозони душман дар ҷустуҷӯяш буданд. аз ташнагӣ ва гуруснагӣ азоб мекашид. ба назди чашмае рафт, хост об нӯшад. ногаҳон сарбозон ӯро иҳота карда дастгираш карданд. онҳо Дитерро ба деҳаи наздикие бурда аз пойҳою дастҳояш ӯро бастанд. якчанд вақт дар ин ҳолат мемонад. баъдтар ӯро раҳо карда ба дигар деҳа мебаранд. ҳангоми дар роҳ рафтан мебинад ки ветнамиҳо чӣ хел бегугирд гулханро равшан мекунанд. Дитер инро хуб меомӯзад, шояд лозим шавад. сарбозон ӯро азобу шиканҷа медоданд, дар об ғарқ мекарданд, аз пойҳояш кашида дар атрофаш тир холӣ мекарданд. Дитерро ба хонаи сарфармондеашон меоранд. Дитер чунон вонамуд мекард ки гӯё аз Америка набошад. ӯ дар Германия ба дунё омада буд. Дитер маҷбур шуд ки аз Иёлоти Муттаҳида буданашро иқрор шавад. сарфармондеҳ мехоҳад муқобили Америка имзо карда Иёлоти Муттаҳидаро маҳкум кунад. мегӯяд агар ин корро анҷом диҳӣ 2 ҳафта баъд озод мешавӣ. Дитер розӣ намешавад. мегӯяд Иёлоти Муттаҳида ҳама чизро ба ман дод. ман инро фаромӯш намекунам. сарбозон Дитерро ба гов баста дар тамоми деҳа мекашанд. аз пойҳояш овезон карда шиканҷа мекунанд.
ӯро ба макони асирон мебаранд. дар ин макон асирони зиёде буд. онҳо 2 сол мешавад инҷо асиранд. дар байни асирон нафаре бо номи Юджин буд. ӯ боварӣ дошт ки фардо ё пасфардо ӯро озод мекунанд. Дитер ба онҳо мегуфт шуморо ҳеҷ вақт озод намекунанд. замонаш расад ҳамаро мепаронанд. мегуфт барои раҳоии ҷони худ кӯшише карда бошем. Дитер намехост инҷо зиёд монад. мехост фирор кунад. дигарон мегуфтанд аз фирор кардан ба ҷангал ва томаи даррандаҳою хатарҳо шудан ҳамин ҷо беҳтар аст. Дитер мехост шаб фирор кунад, лек шабона пойҳои дастони онҳоро мебастанд, то фирор карда натавонанд. рӯзи дигар Дитер ба назди сарбозе рафта, ӯро ба гап гирифта мехеро аз чӯб кашида мегирад. вақте ки шаб мешавад, Дитер бо ҳамон мех дасташро озод карда ба дигарон ҳамин корро меомӯзонад. саҳар Дитер мегӯяд баъди фирор бояд худамонро ба Тайланд бирасонем. баъд аз онҳо мепурсад ки ин минтақаро хубтар мешиносад. якеи онҳо ин сарзаминро хуб мешинохт, аммо намехост гап занад. рӯзи дигар Дитер ба асирон нақшаи фирорро мефаҳмонад. мегӯяд вақте ки сарбозон ба хӯрокхӯрӣ машғуланд, онҳоро муҳосира карда аз он ҷо фирор мекунем. вақте ки мехостанд нақшаро амалӣ кунанд, яке аз сарбозон ба самташон меояд. маҷбур мешаванд боз дастҳояшонро бибанданд, то онҳо пай набаранд. баъдтар онҳо аз таги кулба роҳеро боз мекунанд. Дитер аз ин роҳ мебарояд, то тавонад чӯбҳои деворро бурида роҳи фирорро омода кунад. рӯзи дигар ба асирон ба ҷои хӯрок кирмҳоро медиҳанд, чун қаҳтӣ омада буд. Дитер ба чизе нигоҳ накарда кирмҳоро мехӯрад, то қуввае дошта бошад ва фирор карда тавонад. баъд онҳо мефаҳманд ки бо сабаби қаҳтӣ ва норасоии ғизо қарори куштани онҳоро баровардаанд. Дитер мегӯяд дигар наметавонем сабр кунем, бояд ҳар чӣ зудтар фирор кунем. онҳо ҳама нақшаи Дитерро иҷро карда аз кулба гурехта ба 2 қисм тақсим шуда силоҳои сарбозонро бардошта, Дитер ҳама сарбозонро дар вақти хӯрокхӯрӣ мепаронад. Дитер мушоҳида мекунад ки баъзе асирон тибқи нақша амал накарда роҳи худашонро рафтаанд. Дитер ва Дуэйн аз ошхона каме ғазо бардошта ба самти ҷангал мегурезанд. лек дар самти ҷангал бо 2 нафари дигари асир рӯбарӯ шуда тасмим мегиранд ҳар кас роҳи худашро равад. Дитер ва Дуэйн ба роҳашон идома медиҳанд. ҳангоми роҳ рафтан борони шадиде меборид. баъдтар онҳо мехоҳанд худро ба дарё расонанд, то зудтар ба Тайланд рафта расанд. онҳо ба даруни баҳр шино мекарданд, лек каме баъд ба шаршарае дучор шуда маҷбур мешаванд худро аз об бароранд. Дитер силоҳҳоро ба об раҳо мекунад, чун фикр мекарданд дигар силоҳ лозим нест ва ба роҳашон идома медиҳанд. ҳангоми роҳ рафтан Дуэйн хело ноумед шуда буд. Дитер ба ӯ мегуфт мо наҷот меёбем. онҳо чархболҳоро мебинанд. Дитер мехоҳад чархбол онҳоро бубинад. кулбаҳоро оташ мезанад, лек чархбол ӯро нашинохта ба самташ тир холӣ карда аз он ҷо мераванд. рӯзи баъдӣ онҳо ба сокинони деҳа рӯбарӯ мешаванд ки якеи онҳо Дуэйнро мекушад ва Дитер метавонад фирор кунад.
ӯ аз шиддати гуруснагӣ маҷбур мешавад морро бихӯрад. ҳамин лаҳза дубора чархболҳо намоён мешаванд. ин дафъа дитеро мебинанд ва баъди 5 моҳ ва шиканҷаҳои зиёде наҷоташ медиҳанд. ӯро ба як қароргоҳ мефиристанд. рафиқонаш ба наздаш омада ӯро ба Иёлоти Муттаҳида бармегардонанд. ӯро бо як шукӯҳу хурсандӣ пешвоз мегиранд. Дитер Денглер аз хизмат озод мешавад ва баъд аз 4 садамаи ҳавопаймои дигар ҷони худро раҳо мекунад. бо ҳамин филм саргузашт ва наҳори имрӯзаи мо ба охир мерасад. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба ссилкаи дар описания буда ва ба комментария даромада ссилкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.